пешравии илми тоҷик ин овардан ба фанҳои дақиқ аст. аз ин лиҳоз донишгоҳи славянии русия ва тоҷикистон барои равнақ додани илмҳои дақиқ ва ҷалби донишҷӯён ба фанҳои марбута як қатор корҳои назаррасро ба сомон расонидааст. аз ҷумла дар давоми як соли гузашта чанд лабораторияҳои илмӣ ва таҷрибавӣ аз қабили лабораторияи химия, лабораторияи биофизика, лабораторияи саҳроӣ ва маркази технологияи иттилоотӣ ва омӯзиши фосилавӣ ба истифода дода шуд. ин нуктаро Тоҳир Хоҷазода, ректори донишгоҳ, имрӯз 15 июл зимни нишасти хабарӣ ба хабарнигорон гуфт. ӯ ҳамчунин илова кард, ки раёсати донишгоҳ тасмим гирифтааст барои ҷалби бештари донишҷӯён стипендияи номӣ дар самти илмҳои дақиқро роҳандозӣ намояд. дар ин баробар гуфта шуд, ки дар донишгоҳ ҳамаи шароит фароҳам буда, донишҷӯён ва кормандон пайваста зери дастгирии ҳукуматҳои Русия ва Тоҷикистон қарор доранд ва дар доираи 20 солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ онҳо тасмим гирифтанд, ки таваҷҷӯҳи ҳарчи бештари корҳои илмиро низ ба самти илмҳои дақиқ нигаронанд ва ба ин васила дар пешрафти рӯзафзуни кишвар саҳми муносиб гузоранд. Мобилности студентов ва маълимон агар дар якҷоягӣ кор кунанд, дар якҷоягӣ мақолаҳои илмӣ чоп кунанд, агар дар якҷоягӣ студентҳоро корҳои дипломишон роҳбарӣ кунанд, дар он сурат илми Тоҷикистон пеш меравад, илмҳои дақиқи Тоҷикистон пеш меравад. ёдовар мешавем, ки донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистон ягона муассисаи бо нуфузи таълимии олии байниадавлатии Федератсияи Русия ва Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар он кадрҳои доираи васеъи ихтисосҳо ва ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ омода карда мешавад. исфандиёри Бахтиёр, Хаёми Комилҷон барои YouTube канали Ҷавонон ТВ.